ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Геннадий Сейхудов пеш аз муҳориба зидди Мераб Двалишвили эълон карда гуфт ки агар дар ин муҳориба шикаст хӯрад, пас карьераи худро ба пуррагӣ ба анҷом мерасонад. биёед суханҳои Сейхудовро гӯш мекунем. ғолиби муҳорибаи мо довталаби асосӣ барои камарбанд мешавад. ма фикр накардам ки дар муҳориба зидди Алҷемин Стерлинг бой медиҳам ва агар ки ҳозир ма боз бой диҳам, пас дигар ягон кор намемонад ба ғайр аз анҷом расонидани карьера, чунки ма дигар ба поён фаромаданӣ нестам. рости гапро мегӯм, кори мо хеле вазнин аст. таваллуд шудани ду фарзанд ва баробари ин лагери тамринӣ гузарондан ин кори осон нест. барои ҳамин ҳозир ма дар байн ҳамаи чизро мемонам, ё ҳамаи чиз ё ин ки ягон чиз, гуфтааст Сейхудов. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Геннадий Сейхудов ва Мераб Двалишвили аллакай рӯзи 18 феврал дар турнири UFC 298 баргузор мегардад. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи дар муҳорибаи рейтингии вазни худ ки байни Дастин Пори ва Бенуа Сендени мегузарад прогнози худро дод. ин варзиш чунон ҷолибе ҳаст ки имконият ва бахт нақши калонро мебозад. намедонам ки маҳз дар ин муҳориба ин чиз чӣ қадар нақшро мебозад, аммо ма боварӣ дорам ки Сендени ғолиб шуда метавонад. ӯ барои ин корро кардан ҳамаи малакаҳои даркориро дорад. ин муҳориба ба монанди муҳорибаи ман зидди Физиев аст. ҷангори ҷавони умедбахш, ба худ боварии сахт дошта ва гурусна. ин шахсҳо ҷавонанд, гуруснанд, ба худ боварӣ доранд ва онҳо малакаҳои беҳтарин доранд. ҷангҳо бозии хатарнок аст ки дар он имконият ҳамавақт нақши асосиро мебозад, гуфтааст Гейҷи. дӯстон, шумо бо прогнози додаи Ҷастин Гейҷи розӣ ҳастед ё ин ки ба фикри шумо Порие Сендениро манъ карда метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, варзигари машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов бояд ки рӯзи 2 март дар Арабистони Саудӣ зидди Абдулкарим Ал-Селвадӣ меҷангид, аммо ин турнири UFC барҳам хӯрд ва албатта ки муҳорибаи Лоиқ зидди Абдулкарим. аммо шаби гузашта Абдулкарим Ал-Селвадӣ дар саҳифаи иҷтимоии худ хабар дод ки муҳорибаи ӯ зидди Лоиқ Раҷабов рӯзи 2 март баргузор мегардад, лекин дар Арабистони Саудӣ не, балки дар Лас Вегас баргузор мегардад. ҳамчунин ӯ илова карда навишт ки баъди 5 ҳафта иншааллоҳ, навиштааст Ал-Селвадӣ. ва дӯстон, аз рӯи ин суханҳои Абдулкарим, муҳорибаи ӯ зидди Лоиқ Раҷабов рӯзи 2 март дар Лас Вегас баргузор мегардад. лекин дӯстон, оиди ин турнир ва оиди ин муҳориба ҳозирашда ягон маълумот нест. барои ҳамин умедвор мешавем ки ин муҳориба баргузор мегардад ва хабарҳои навро интизор мешавем. шумо бошад дар канали мо обуна шавед, то ин ки якум шуда аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошед. фикру ақидаҳотонро нависед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.